ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони Сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, ирӯза навор якчандта мошинҳои нав қабул кардем ва барои шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. Агар дар шумо замин, хона, мошин, квартира ягон техникаву компания аппаратҳо боша, агар суратҳоша бо ҳамроҳи маълумотош дар имо баста боришкем рекламаш мекунем, фурӯшта хулос мегузорем. Ирӯза навор ҳастай, даиво Тико ҳастай, даиво Некси ҳастай, даиво Ласети ҳастай, Opel Astra F ҳастай, дар кузови караван, дар кузови седан, Opel Vectra B ҳастай, Opel Astra G ҳастай, Opel Vectra A ҳастай, даиво Lacetti ҳастай, Mercedes ҳастай. Хулас лабои навъи мошинаро мондагем барои шуморо тамошо шунед дар ин навор имрӯза. Лайкро занед, дар комментария нависед аз куҷо кадом маркаи мошина маъқула шумода. Мо аз рӯи комментарияи шумо навор мекунем ва дар канали Саудо ТВ подписатсия кунед. бовар дорем ягон хона мошини арзон меояд дар канали мо. навори баъдамон худо хоҳад хонаҳо мешавад. Элон аз сар мекунед, навора тамошо кунед. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Corsa ҳастае ки дар шаҳри Бохтар қарор дорад. 18000 сум меган, бо савдоша мекунам дӯстон. солаша 1996 меган, абиё моторша 1.6 коробкаш механика. камбуд дора мошин, лабои намуд камбуд лабои мошин дора бачако. мотор 1.6 коробкаш механика, газа бензин. камбудаш ҳамае ки мошина мегиред хадавои мекунед, ҳамин қа кор дора. хулас гап, хулас ҳам қашан қайд кардан без утилизатсия. 10 моҳа ҳуҷҷат дорад, 4 балон нав, аккумулятораш ҳам навай. состояние мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хулас мошинча нахаду дар роҳ гаштестай. 18 ҳам мегем, бо савдош мекунем, меган соҳиби Opel Corsa бардавид. аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед, бо арзонтон мекунам. барои алишира гуфтагӣ нестем, худотон пешниҳод кунем. гази бензин, мотори 1.6, солаш 96, 18000 сомонӣ. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшии имрӯза. Opel Astra G ҳастае ки бачакҳое ки Astra G хоҳиш кардем, навориш кардем. солаш 1998 сол. маълумотро гӯш кунед, мошина тамошо кунед бачаҳо. абиё мотор 1.4, коробкаш механика. зушориш бензини холи, газ, дизел задагӣ несташад. дар ҳолати хуби техники қарор дорад. адресош шаҳри Питер, ҳаму дар Русия шаҳри Питер қарор дорад. нақша меган бо сумми русӣ 275000 рубли русӣ. хулас гап, бо арзоншам мекунанд. хулас гап, савдош мекунанд. ватсапшона муроҷиат кунед. рақамои 988 18 11 18 15 11 муроҷиат кунед. аз номи канали мо бо камтар арзонтон мекунад бачаҳо. 275000 рубли русӣ, бо савдои хубам хулас дорад. состояние мошин чотка, яъне ки нигоҳ кунед кадом ҳолатдай. оинаҳо сиёҳ, шаҳри Питер, бензини холӣ. 275 бо савдои хубам хулас мекунад. маромат карда занг бизанед, муомила кунед, арзонтон мекунад. бо мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata ҳастае ки соли бароиш 2020 сол. бениҳоят мошинча, хулас состоянияш чоткаи бадайда зури бад. зушориш бензини холӣ, дар шаҳри Москва дар метро Автозаводская қарор дорад. нақша 2,850,000 рубли русӣ меганша. мошинча комфортне, хулас салон кожа, қонуну қоида без камбудӣ. рақамои WhatsApp +7 989 муроҷиат кунед. 2,850,000, ҳуҷҷатош 100% камбуд нестай. мошинча ягон мели чи камбудиша қайд накардем, мақсад надорад. мошина мега 15 рӯз шид аз Америка овардемша. аз Америка хулас мошина овардемша меган, бо савдошам мекунанд. ҳамин қа нархша гуфтестан 2,850,000, бо камтар муомила дора. состояние мошин чотка, маълумотои пурраша рақамои WhatsApp муроҷиат кунед азиз. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастае ки солаш 1996 сол аст дӯстон. Nexi ҳамҷо бошед тамошо кунед. рости 3 та Nexi мондем. мошино беҳад бад арзон ғалтидан. мақсад ҳаракат кардем, ба худи шумо навор кардем. навори дароз 20 миллион навор кардагем. любои мошина хулас меоем бачаҳо. 9700 сум меган ҳамин Nexi-ра. бениҳоят арзон. бензин, газ қатӣ кор мекунад. абиё моториш 1.6 коробкаш механика, краска бениҳоят тоза. гази бензин 1 сола ҳуҷҷат, 4 балон нав, мотор хадавои 100%,
савдо мешавад бо муомила ҳам хулас доштай 9700 сум суми як пачка симичка бачаҳо. ин хеле мошинои арзона фақат Савдо ТВ набор мекунад дар канали худаш. ина маълумот рақамҳои 96 00 85 50 да муроҷиат кунед. 9700 сум бо камта савдо ҳам хулас доштааст. мегзарем ба панҷум мошини фурӯши имрӯзамон. боз як дона Daewoo Nexia ҳастае ки солаш 1999 сол. ишам арзон 11500 сум мегам бо муомилаш хулас пастае. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 11500 зушуриш газ плюс бензин. объем мотораш 1.6 коробкаш механикай. краскаш мақсад соз 4 баллон нав. 4 баллон нав 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорам. мошин коробкаш механика дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор коробка ходовой 100%, 4 баллон нав 9 моҳа ҳуҷҷат дорад. хулоси гап мошинчаи германский Nexia D германская. касе мехара ҳамин рақамҳои ахираш 07 муроҷиат кунед бо савдои хубам мекунам бо шумо. бародари азиз, лайкро занед, дар канал подписатсия кунед. касоне ки лайк намондед ҳатман лайк монед, дастгирӣ адуши кунед. навори беҳтарин ба худи шумо ҳаррӯза мо мекунем. номеро барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе боша мо фурӯшда рекламада мегузорем. ҳаракат карда мақсад фурӯхта метем маҳсулотои шумо. лайк мезанем, подписатсия мекунем, дастгирӣ мекунем, адуши беҳтарин мешавад. ҳамин наворо маъқул бошад дар комментария нависед Савдо ТВ ба пеш, рақами 5 плюсаро бизанед, гап месаматонда шер бачаҳо. хулас ҳамин дастгирӣ бисёр шава агар наворои арзон мошинои беҳтарин ба хотири шумо зиёд мешавад. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. боз як дуна Daewoo Nexia ҳастае ки солаш 1996 соли. дӯстон азиз, солаш 96 15000 сомон мегам бо камтар савдои хубам дорад. дар шаҳри Душанбе мошин дар шаҳр гаштагиай. хулас мошин тоза бензин плюс газ ҳар ҷиҳати мақсад ҳаракат мекунад. хулас кор мекунад. объем мотори 1.6 коробка передачи мошин механикай. муомила дорад. хулоси гап солаш 96 Daewoo Nexia харо маромат кунед. мошин як даст гаштагиай германский 4 баллон нав срочна бо савдо мекунем меганша. мошинча тоза, краска тоза, дар ҳолати хуби техникӣ айни ҳол ҳамин мошин қарор дорад. бародари азиз, 15 та мегам бо савдо мешавад. вариантҳо алишира гуфтагӣ нестанд. худотон бо муроҷиат кунед. нашоти ҳар як мошин вақте ки агар нагем нашоти вариантҳош нагем, агар худотон пешниҳод кунед може би дошта бошам. ҳозирашта ҳамхар маълумот дораган. худотон бо занг зада маслиҳат кунед. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯши имрӯзамон. Daewoo Lacetti ҳастае ки солаш 2006 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мошинча касоне ки Lacetti хоҳиш кардем, навораш кардем, бо диққат тамошош кунед. 36000 сум солаш 2006 сол. краскаш тозакай. дискҳои фасони задагианша трешинаша қайд накардан. ягон ҷош задагӣ, пусидагӣ, варик гуфтагиша нагуфтан. хулоси гап толка бензин қатик мақсад ҳаракат мекунад. даруни мошин тоза кожа, салонош кожа. объем мотораш 1.6 коробкаш автоматикай. бо хулоси гап савдо мекунем. ча меган Lacetti корейский дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. 2006 сол маромат. касоне ки хоҳиш Lacetti-ро карден, ҳамин рақамҳои 901 800 077 аз номи канали Савдо ТВ муроҷиат кунед. бо арзонтон мекунад. бародари азиз, мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае ки соли бароиш 1995 соле. бародари азиз, ак тамошош кунед. дар шаҳри Туз қарор дорад. территорияи Қурған. 20000 сомон мегам бо савдош мекунанд. муомилаи хуб конкретни дорад. бензин плюс газ ҳаракат мекунад. Vectra A касоне ки хоҳиш карда буден маълумотро гӯш кунед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷат то охири моҳ як ходовой документ мекунед. тамом мошина мақсад ҳай мекунӣ мегардид тайёрай пони дигар тарафош хубай. ходовой документ талабай мошинча. дӯстон азиз, дар территорияи шаҳри Туз қарор дорад. алиша мешавад ба
014 ё караван ҳамин мошино боша. агар мақсад мегӯянд ки алиши ҳастай ягон караван яки иваз 21014 айку ҳам мошино хулас боша. агар алиш мекунем тестанша бо муомила дора у тарафша худотон занг зад рақамҳои 639 муроҷиат кунем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra-F ҳастае ки дар кузуфи седан солиш 1995 сол бениҳоят сидано қиматанд. дӯстон чем хечибеко сидано қиматанд. ҳамеша ёфтем арзонтарша пешниҳоди шумо кардем. дар ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ қарор дорад. 30,000 сум мегам бо савдошам мекунад. дӯстон азиз бензин газ авион мотор 1.6 коробкаш механикай савдо дар назди мошин дар ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ қарор дорад. Opel седани фурӯшӣ срочна мошин тоза ҳуҷҷатам дорад. то январи 2025 мақсад ҳуҷҷат дорад. нархи ахироншаи дигар мақсад гуфтестанд ки арзон намешавад. солиш 95 30,000 сомонӣ савдо дар назди мошин будастай. муомила кунен, муроҷиат кунен, чах куненда мошинҷара барои махарид азиз. маълумоти пурраша рақамҳои 938 занг мезанен аз номи канали Савдо ТВ. муомилаи хуб ҳамроҳи шумо мекунад шер бачаҳо. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B бачакҳое ки хоҳиш кардем ду тинавор кунем аки тамошош кунем. 2000 сол краска сафед состоянии соз дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мошин дар шаҳр гаштагӣ бародар азиз. дискои зур конкретни мошин қонун қоидаш кардаган 38,000 мегам бо савдош мекунанша газ бензин қатъи ҳаракат мекунад. авион мотор 1.6 коробкаш механика ҳастай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллон дискаи 17 плюс ходовой 100%, мотор 100%, гази Еврогаз мақсад 1/4. ҳамин хеле фикр кардам хеле насага. харидори аниқ занг занен бо арзон мешава. савдо дар назди мошина беҳуда нороҳат мо накунем гуфтаган соҳиби ҳамин Opel Duty баъзир азиз. 2000 солай бо камтар савдо дора 38,000 сомониш мегаша. варианти алишира гуфтагӣ нестанд. худотон бо муроҷиат кунед. аккумулятор нав газ плюс бензин 38 мотор 1.6 коробкаш механика. мегзарем ба 11ум мошини фурӯшӣ. боз як дона Opel Vectra B ҳастае ки соли бароиш 1996 сола баъдир азиз. тамошош кунед. дар шаҳри Хоҷанди Бӯстонӣ айни ҳол қарор дорад. 32,000 мегам бо савдош мекунанд. 32,000 бо савдо мекунанд дар шаҳри Хоҷанди Бӯстонӣ шер бача. бензин плюс газ қатъи ҳаракат мекунанд. ду тихаро маромат кунед. авион мотор 1.6 коробкаш механика. срочна фурӯшӣ мошини фурӯшӣ будани меган Vectra B. шаҳри Хоҷанда гаштагӣ балоно средни аккумулятор нав. балоно средни аккумулятор нав. ходовойшам нав. обогрев сидени дорад. газ бензин ҳардуш кор менамега. лакш сӯхтагӣ дестин дар экрани худтон масъала лакш камтарак сӯхтагӣ бародар азиз. камбуди ҳамишаи сӯхтагишай болои дарошай бо ҳамин темболи. худотон бо муомила кунен, маслиҳат кунен, беҳуда зангшон назанед азиз. мегзарем ба 12ум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастае ки бениҳоят занакҳо хоҳиш мекунанд ки дар комментара ва зангам мезананд ки навор кунем. солиш 2012 сол. адресош дар шаҳри Ҳисор бародар азиз. 38,000 мегам бо савдо мешавад. бензин холӣ, авион мотор 0.8 литр механика дар ҳолати хуби техника қарор дорад. Матизча нахаду хуласи гап. состояние чётка, краска беҳад тоза. рақамаш 2115 падарка касе ки мехара маромат кунед занг занед. матизхарои конкретни бошад агар аз номи канали Савдо ТВ муроҷиат кунед. 4 баллон зур мотор коробка ходовой чётка конкретни бад дар ҳолати хуб. система музика зур, краска тоза. хулоси гап мошинчаро чанд қадр таъриф кунед фикр мекунед меарзад баъд. рақамани 75 занг мезанед аз номи канали мо муроҷиат мекунед. бо ягон сум арзонтон мекунад. ҳозирашта 38,000 сомон тесан шавад. мегзарем ба 13ум мошини фурӯшӣ. Mazda 2 ҳастае ки Mazda 2 солиш 2000 сол дар шаҳри Душанбе 27,000 мегам бо савдош мекунанд.
бензини холӣ мотор 1.5 коробкаш механика мошинчаи беҳтарин меган. мотораш объёмаш 1.5 4 силиндра, расходаш 6-7 литр, коробкаш 5 тага меганша. задагӣ пусидагӣ нест, кондитсионер дорад, 4 та электропакет, монитор, задни камера плюс парткродник меган бо чихоли нав, зур даруниш мақсад чихолои нав задагӣ. хулоси гап мошинча қонуну қоидаш карганша 27000 меган, поликои нав, фасон, чихолои нав, ҳама тарафа хулос тамоми навороташ кор мекунад. хулоси гап бародар азиз, маззадахаро маромат кинем, муроҷиат кинем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. дайво тико астае ки бачаҳое ки тико хоҳиш карден ан тамошош кинад. солаш 1997 сол дар кони бодом қарор дорад. бениҳоят арзон бо нархи дастрас 8000 сомон меган бо савдош мекунанд. бензини холӣ, моторш 1D 1.1 литр, коробкаш механикае. мошин на хаду техас мотор надорад меган. мақсад доверности простой мешава. ҳамин қадр маълумот бардор азиз, 8000 гуфтам бо савдои хубам оиди нархш мекунанд. 97 сол касоне ки тико хоҳиш карден тамошош кинад. гуфтам ки навори ирӯза беҳад навор дароз шид. лабои мошина ҳаракат кардем, бари шумо пешниҳодш кардем, дар шумо навора тамошо кардан мегирем бардор азиз. ва дар комментария нависанд аз кадом маркаи мошина зиёдтар мо навор кинем. дар комментария силкаи канали авто тиҷи канали нави мои бачаҳо даромад тамошо кунем, беҳтарин мошина навор мекунем дороҷам. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra 3 астае ки соли барош 2002 сол. бардор азиз, касоне ки лайкора намонден, ҳатман лайкора занен, ад души дастгир кинем, меҳнатҳоро қадр кинен. ба хотири шумо навор кардем, меҳнат карда бениҳоят давора дароз кардем ки лабои мошина пешниҳод кунем. нашоти Vectra 3 дар шаҳри хуҷанд 37500 мега бо савдош мекунанд. бензин плюс газ, моторш DVD, коробкаш автоматай, номераш транзит, краскаш тоза дӯстон азиз. мошин бекор, мақсад ягон кор надора меган. бе ягон корай ҳай карда мегарден. ҳуҷҷатош солона дорад. 2002 сол Vectra 3. касоне ки хоҳиш карден тамошо кунед. маъқул боша рақамҳои 928 занг бизанен, бирем бихарем бародар азиз. ин ҳамин ҳолат қати фурӯхта мешавад. 37500 бо савдои хубам дорад. мегзарем ба 16 мошини фурӯшӣ. ваз 2115. бачаҳое ки 2115 хоҳиш карден, ака тамошош кунед. 2004 сол 18000 сум меган бо савдои хубам мекунанд. дар шаҳри душанбе хизмон қарор дорад. тамошош кунед, маълумотро гӯш кунед. 2115, номерош ҳам 2115 падарка. бензин газ 18000 бо савдо дорад. мотори 1.6, коробкаш механикае. срочна фавран фурӯшӣ бо нархи 18000 сум. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бениҳоят тоза мошин. 4 моҳа танировка дорад. танировкам дорад. ҳуҷҷати солона ҳам дорад. срочна савдо мешавад бо нархи 18000. савдо дар назди мошин дар шаҳри душанбе хизмон қарор дорад. маромат кунед, занг зада маслиҳат куненда бигирен шавад. мегзарем ба 17 мошини фурӯшӣ. ваз 2112 ра тамошо кунед бардор азиз. 2112 бениҳоят расходш кардан. нархша меган 14000 бигем бо савдошам мекунем. тестам касоне ки хайдори аниқ ҳастен, маромат занг зад маслиҳат кунед. дар шаҳри душанбе қарор дорад. бензини холӣ, мотори 1.6, коробкаш механика ҳастай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мақсад камтар расходш кардан мошинда 14 та меган бо савдош мекунанд. 2112 2007 соли маромат занг зад маслиҳат кунед. ва дар комментар нависед аз куҷо кадом маркаи мошин шумода маъқулай, мақсад любители кадом мошин ҳастен, нависед дар комментария. Савдо ТВ ба пеш, номи мошине ки маъқулай нависед номанед. ҳаракат мекунед аз рӯи комментария хонда ҳам мошине ки шумода маъқул ҳастай. мо навори баъдинара кофта ёфта бари ҳамун тамошобинро чиқор кунем, пешниҳодаш бикунем. масъала лайкора боша конкрет дастгир кунед. ҳамин лайк бонед дар канал
подписаться کنیم ماشین خونه نخرینم подписаться کنیم بچه‌ها. راستی همین ویدیوی عروسی رو میبینید تماشا میکنیم به حد دستگیری میکنین همین نوروی که مهنت میکنن دستگیری نکنین بچه‌ها بخیل نکنین در اکران تو ماشین نو رو مگه تماشا کنین در این بهترین کانال